дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар. соли 2024 дар шаҳри Душанбе соли маърифати экологӣ эълон шуд. дар вазорати молияи тоҷикистон барои маблағгузории лоиҳаи таҷдиди зеристгоҳи суғд 500 созишномаҳо ба имзо расиданд. ҳамкории тоҷикистон ва озарбойҷон тақвият меёбад. бештари рӯзҳои моҳи март дар тоҷикистон истироҳатианд. дар асоси қарори раиси шаҳри Душанбе муҳтарам Рустами Эмомалӣ соли 2024 дар шаҳри Душанбе соли маърифати экологӣ эълон гардид. хабар медиҳад Амид Ховар бо истинод ба шӯъбаи иттилоотии дастгоҳи раиси шаҳри Душанбе ҳамзамон бо мақсади дар сатҳи баланд пешвоз гирифтани ҷашни 35-мин солгарди истиқлолияти давлатӣ дар шаҳри Душанбе ташаббуси 900 рӯзи ободонӣ амалӣ мешавад. мақсад аз он баланд бардоштани маърифати экологии аҳолӣ, тозаю озода нигоҳ доштани муҳити зист, ҳифзи арзишҳои гуногуни экологӣ ва таъмини амнияти экологӣ мебошад. байни ҷумҳурии тоҷикистон ва бонки аврупои таҷдид ва рушд созишномаҳои қарзӣ, грантӣ ва лоиҳавӣ барои маблағгузории лоиҳаи таҷдиди зеристгоҳи суғд 500 ба имзо расиданд. хабар медиҳад Амид Ховар. созишномаҳо дар вазорати молияи тоҷикистон аз ҷониби вазири молия Файзиддин Қаҳҳорзода ва роҳбари намояндагии бонки аврупои таҷдид ва рушд дар ҷумҳурии тоҷикистон Ҳолгер Вифел ба имзо расонида шуд. ҳадафи татбиқи лоиҳа ин таҷдид намудани системаи интиқоли нерӯи барқ, таъмини устувории хатҳои интиқоли барқ, паст кардани талафоти нерӯи барқ ва такмили таъминоти он дар минтақаҳои шимолии ҷумҳурӣ мебошад. маблағи созишномаҳои мазкур 35 миллиону 400 ҳазор евроро ташкил намуда, аз он 23 миллион евро қарз, 10 миллион евро грант ва 2 миллиону 400 ҳазор евро кӯмаки техникӣ мебошад. мулоқоти сафири фавқулодда ва мухтори ҷумҳурии тоҷикистон дар ҷумҳурии Озарбойҷон Илҳом Абдураҳмон бо вазири саноати мудофиавии ҷумҳурии Озарбойҷон Вугар Мустафоев баргузор гардид. хабар медиҳад Амид Ховар. зимни мулоқот тарафҳо вазъи кунунии муносибатҳо ва дурнамои рушди ҳамкориро дар соҳаи саноати мудофиа мавриди муҳокима қарор дода, омодагиашонро ҷиҳати таҳкими минбаъдаи ҳамкории дуҷониба иброз доштанд. нахустин моҳи баҳор дар ҷумҳурии тоҷикистон чун анъана пур аз ҷашн, таътил ва хурсандӣ хоҳад буд. ягона моҳест ки беш аз нисфи рӯзҳояш таътилиянд. тақвими моҳи март бештараш сурх, чун рӯзҳои таътилӣ дар муқоиса бо рӯзҳои корӣ бештаранд. моҳ аз рӯзи ҷумъа ки барои мусалмонон муқаддас аст оғоз гардида, ҳамчунин дар аввалин моҳи баҳор моҳи шарифи Рамазон фаро мерасад. ба ҳисоби пешакӣ интизор меравад ки моҳи Рамазон санаи 11 март оғоз гардад ки оғози рӯза барои бисёри мусалмонҳои кишвар аст. санаи дақиқу расмии фарорасии моҳи шарифи Рамазонро ки тибқи қонунгузории ҷумҳурии Тоҷикистон таътил аст, шӯрои уламо бо баргузории як ҷаласа чанд рӯз қабл аз омадани ин моҳи шариф эълон кард. моҳи март дар Тоҷикистон ҳамчунин рӯзи модарон таҷлил мегардад. баҳонаи дигаре барои хурсанд кардани модар, хоҳар, ҳамсар, духтар ва дигар намояндагони ҷинсӣ латиф хоҳад буд. чун анъана дар назар аст ки Тоҷикистон ба таври густурда иди байналмилалии Наврӯзро низ таҷлил намояд, ки соли нави аҷдодӣ дар кишвар ба шумор меравад. бар асоси қонунгузорӣ иди байналмилалии Наврӯз дар ҷумҳурии Тоҷикистон аз санаи 21 то 24 март таҷлил мегардад ва расман ин рӯзҳо истироҳат мебошанд. дар сурати ба рӯзҳои корӣ рост омадани таътилот, рӯзҳои истироҳатӣ ба рӯзҳои баъдӣ гузаронида мешавад. хабар медиҳад Спутник Тоҷикистон. дар мавҷ барномаи иттилоотии хабар.